9 сентябр дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд ба фаъолияти корхонаи дузандагии Тоҷикистону Корея ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Orion J Textile шинос шуда барои бунёди марҳилаи дуюми корхона санги асос гузоштанд. корхонаи дузандагии Orion J Textile дар масоҳати 8906 метри мураббаъ бо харҷи $1 миллион амрикоӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар бунёд гардида, яке аз калонтарин корхонаҳои саноати дузандагӣ дар вилояти Суғд ба ҳисоб меравад. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи аввал зиёда аз 100 мутахассиси маҳаллӣ ба кор ва маоши хуб таъмин гардидаанд. дар сохтмони корхона аз маҳсулоти хушсифати ватаниву хориҷӣ истифода шудааст. дар корхона истеҳсоли маҳсулоти дузандагӣ аз ҷумла шиму костюм, шимҳои ҷинс, либосҳои ҳарбӣ ва дигар навъҳои маҳсулоти дузандагӣ бо тарҳу услуби муосир бароҳ монда шудааст. корхона бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири саноати дузандагӣ аз ҷумла машинаҳои дарздӯзӣ, гулзанӣ, техникаи буранда, технологияҳои компютерӣ, таҷҳизоти дарзмол муҷаҳҳаз гардидааст. бо истифода аз чунин таҷҳизоти замонавӣ истеҳсоли маҳсулоти баландсифат кафолат дода мешавад. ин аст ки маҳсулоти корхона харидорони зиёд дорад ва бо якчанд ширкатҳои хориҷӣ ҳамкории доимӣ менамояд. зимни муаррифии маҳсулоти корхона ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар корхона 500 мутахассиси маҳаллӣ фаъолият намуда бо маоши аз 1500 сомонӣ боло нақлиёти махсуси хизматрасонӣ ва як вақт хӯрок таъмин мебошанд. аз кушода шудани ҳамин коргоҳи Orion J Textile ба кор омадам, нафахахӯр мебошам. аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ мо бисёр беҳад хурсанд ҳастем, ки мо занони хонанишин бо кор таъмин шудем. миннатдорӣ баён менамоем, ки ин сарвари мо ба мо бисёр ғамхориҳои зиёд карда истодаанд. дар корхонаи мо ҳамаи имкониятҳо барои фаъолият фароҳам карда шудааст. ҳамарӯза мо ҳамроҳи дигар духтароне, ки дар ҳамин ҷо кор мекунанд, хушухурсандона кор мекунем. мо ҷавондухтарон аз он шукргузорӣ мекунем, ки дар ватани орому осуда соҳиб истиқлол зиндагӣ мекунем ва ба ҷои кор маоши баланд таъмин ҳаст. барои ҳамаи ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самимона арзи супос баён менамоем. сипас роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо гузоштани санги асос корҳои сохтмонии марҳилаи дуюми ин корхонаро оғоз бахшиданд. салом алейкум. чунон ҳангугеса он ширкати навтаъсиси мо дар шаҳри Хуҷанд дар асоси қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон бо истеҳсоли маҳсулотҳои насоҷӣ машғул мебошад. имрӯз боиси ифтихор ва хурсандист, ки ҷаноби олӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ширкати мо боздид намуданд. дар ояндаи наздик нақша дорем, ки боз иловатан 250-300 занон мутахассисони маҳаллиро бо ҷойҳои кори доимӣ таъмин намоем. дар корхона шароити хуби корӣ бо таҷҳизоти муосир омода шудааст. ширкати мо айни ҳол либосҳои ягонаи мактабӣ, корӣ, варзишӣ, кӯдакона ва либосҳои замонавии мардонаву занонро бо сифати баланд истеҳсол карда истодааст. тоҷикистон папеши марҳилаи дуюми корхонаи дузандагии Тоҷикистону Корея дар масоҳати 8906 метри мураббаъ бо харҷи $5 миллион амрикоӣ дар назар аст бунёд карда шавад. дар корҳои сохтмонӣ 100 мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. пас аз анҷоми марҳилаи дуюми корхона барои боз 350 сокини маҳаллӣ ҷойи корӣ муҳайё мегардад. марҳилаи дуюми корхонаи дузандагии Orion J Textile, ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба лоиҳаи он шинос шуданд, ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд хоҳад шуд. дар марҳилаи дуюм 350 нафар бо ҷойи кор таъмин мешавад. маҳсулотҳои мо дар бозори ватанӣ ва дар бозорҳои хориҷи кишвар харидорони зиёд доранд. занҳое ки хонашин буд, занҳое ки баъд аз хатми синфи 9 маълумоти миёнаи пурра надоранд, баъд аз синфи 11 мана касби худашону маъқул карда мана ҳамин хел вазифаҳои гуногун бишта медӯзад, дарздӯзӣ мекунад. корхонаи калони барҳаво, рӯшноӣ, суханони хуб, мана занҳо болаёқат. мо коргарзанҳои ҳамин корхонаи Orion J Textile барҳаво
از دستگیری پیشوای ملت جناب عالی امامعلی رحمان بسیار منت داریم که به همین روزهای نیک خلق تاجیک آمده رسید. ما جوان دختران خیلی خرسند هستیم که در وطن عزیز خودمان با جای کار خوب و معاش بلند تامین هستیم. همین از سیاست سازنده پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان به مردم تاجیک تامین گردیده است. از این روی مینتداری صمیمی خود به زنان و بانوان کارخانه آیران جی تکستایل را به پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی می‌رسانیم. فراهم آوردن شرایط زندگی ارزنده مردم در محور سیاست اجتماعی حکومت کشور قرار داشته جهت رسیدن به این هدف نجیب تدبیرهای مهم و سریوقتی اندیشیده و تشبسهای سازنده روی دست گرفته می‌شوند. بنیاد کارخانه‌های صنعتی، غنی گردانیدن بازارهای کشور با محصولات خوش‌صفت وطنی، تأسیس جایهای نو کاری و با معاش خوب تأمین نمودن اهالی از زمره همین تدبیرهای سودمند محسوب می‌شوند.